салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ана имрӯза видео чуноне ки мебинед, мо намихел хачапурӣ тайёр кардем, сосиски в тест тайёр кардем, ҳамаш ба як хамир. Як хамир чанд чиз тайёр карданам. Ман мехоҳам ки ба шумо низ нишон диҳам чӣ хеле тайёр кардан. Мана тамошобинон, ман чуноне ки гуфтам хачапурӣ тайёр кардам. Инҷа ман хамира пешакӣ карда будам. Хамири мо хамири обични ҳаст. Каме оби шир гарм, дрож, намак ва равғани растани андохтагиам. Мана мехел чӣ хел мегӯм мулоим мешӯрем ки каме ба даст часпад ва баъд аз он расида мегиремша. Мана мехел ман мондам расида акнун ва ҳозир мо тайёр мекунем. Мана мехел гирифта ман кулулача, яъне ки чӣ мекунам, зуволача мекунамша барои хачапурӣ. Ва ҳоли бошад зуволамона ки вай мекунем, камтар бо мемонем ки ягон дақиқаи дигар истоду баъдан боз давом медиҳем корамона. Мана тамошобинон, ман аз анами 500 грамм сир 250 грамм шакуё гирифта аз тёрка мегузаронам. Мана мехел сири классический дорам ман. Хай шумо низ метавонед кадом сире ки ба шумо маъқул аст. Ман чизи будагӣ қатъӣ мекунам тайёр. Мана аллакай аз тёрка гузарондамша. Каме сливочни масла мо дар қатиш вай мекунем, ҳамроҳ мекунем. Ман инҷа камтарша мегирам барои болоша вай кардан, барои болои хачапурида бо вай карданша рехтана. Ана инҷа ман сливочни маслара мегирам, ҳамроҳуш мекунам. Баъд як дона тухма ҳамроҳ мекунам ва хуб алдараш мекунамша. Ва баъдан боз мебинем ки чӣ кор кардан дар кор аст. Мана ҳозир тестамона мегирему вай мекунем. Камтар инҷа чӣ мекунам ки хел ба даст кушода мекунемша. Ба даст кушода мекунем. бинед чӣ хел тести ман хел мулоим ки хел ба даст бе ягон скалка, бе ягон вай кушода мешавад. Ана акнун бошад, мана ми сири хумона гирифта мегирем, кулула мекунемша. мана мехел кулула кардамша. мана инҷа дар мемонам мобайнаво. ҳозир маҳкам мекунем ина. мана мехел маҳкам мекунемша. мехел маҳкам мекунем ки онҷош шуда набошад. ана маҳкам ки кардемша. ҳозир камтар инҷара вай мекунам, орд мекунам. баъд ана мехел хушрӯ оҳиста оҳиста вай мекунемша, кушода мекунемша. бо мана мехел тунук мекунемша хушрӯ ва баъдан болошта боз каме ман сир мекунам барои видаш хушрӯ шудан. ва дар духовкамон пешакӣ гирон кардагӣ 250 градус вай гармӣ. ва дар ҳамин 250 градус мо ина мепазем. ростӣ пухтанаш хела осон, як 7-10 минут, зиёд аз ин намеша. зиёд мондан мумкин нест. ҳамин як 10 минут мемоне, аллакай мепазад, мегиреша. ман тунук кардаму болошда камтар мана сире ки мондам барои вай мечӯшам ки афташ хушрӯ шавад. ва
ҳозир бошад ба духовка мемонему дуюмша мана ин дуюмоваям аст хачапурим иша дига хеле мехоҳам тайёр кардан дуюмаша озир камтар истодагӣ буд озир ирама хел кушода мекунам рости шук шуда мешава ягон скалкаву чи дар кор нест ман мекушомша ва мана боқӣ монда сире ки мондааст ина мана мехел инаш камтар шуду ба ҳар ҳол вай мекунамша ина маҳкам мекунам ана мехел мепушемша камтар мехел орд мекунамша Сейчас поедим чикамбугу. ина мехел вай мекунам ки мо чӣ хел будем гирду гӯшаштам равад каме ҳаме хел меиста баъдан боз мо нишон медиҳем ки чӣ хел кард мошобинони азиз ҳозир боша инаша вай мекунем тайёр мекунем мана мехеле ина рангиами лодочка борем вай мекунем чтобы мехеле вай шава ҳозир мо ина гирифта мана ҳаме хел кам дарак кушода мекунем то охираша него манакун ҳозир мо ина анамихел оҳиста оҳиста мекушоем ҳами сир қати чтобы тагиваям сир равад таги бортикода ҳам сир равад накун манай помощницаи ма омада кун корои мара ҷиғел мекуна тоҷики бигирем ҷиғелш кард анами хеле рости ана тамошобинони азиз аллакай хачапури мо тайёр шуд манам хел ҳозир ман як бор бурида мебинам ва шумота нишон медиҳам рости пухтанаш беҳад тез аст бисёр намонед як 10 минут ҳами хелда мепазада манам хел ҳозир ман мебурамша бисмиллаҳи раҳмани раҳим манам хел сираш анам хел ваяс рости сирашам хел об шудаги ман камтар бисёртарира мондам вале шумо ҳаракат кунед камтар монед ва манам хел як чизи ба маза иштиёовар шумо низ тайёр кунед албатта ки ба шумо низ маҳкул мешавад ана бо камтари дигар ман дар инҷа сир мемонам хел мана инҷо шудам сир мондам кам боз ана мехал ина вай кардему ҳозир дурунашда як гуна тухм мехал як гуна тухма мегирам тамошобино инҷо мехонам хали сосискаи покизаи тороб иёра ман ҷокош тоза кунаму мехоҳам бо каме дигар вай дорам хамир дорам чӣ кунам
сосиски в тесте. Рости ами як намуд хамир чанд чиз тайёр мекунам. Кори вай нест. Анами қашу теста мебинам чанд қашу. Шобинони азиз, анаи хачапури монанам хел шуд. Ҳозир ман инда як дона тухм шикастагиам ҳавая меандозам ва боз каме дига дар духовка меистам. Шобинони азиз, ман тухма дар ин андохтам, камтарак намак чошидам, шози бо каме дигар дар духовка меистад ва баъдан мебинем. Тамошобинони азиз, анаи хачапури монам тайёр шуд. Чуноне ки мебинед тухмашам тайёр шуд. Ҳозир акн мебинем ки чӣ хел шудаги. Ой, беҳад гарми. Вай, хел мегирӣ. А как вывести так? Рости анам хел мегирӣ мехӯриша. Беҳад нағз аст. Так, сколько? Вкусно? Я тоже хочу вот это попробовать. Я тоже хочу. Как вкусно. Как вкусно? Да, что это все вкусным съедом? Ана тамошобинони азиз, ана аз ҳамин як хамир ман як дона нон яъне хеле вай тайёр кардам. Мана бинед чӣ хел мулоим. Бо анаи хел хачапури ани хеле тайёр кардам ва боз манаи хелиша тайёр кардам. Рости мо зардиша хурд Марьям хативаяш. Ана ба анам хел сосискора тайёр кардам. Рости ҳама чӣ меша тайёр кардам. Аз як хамир ягон чизе надорад. ҳам хамири вай аст, равғанӣ ба мазза ҳаст. Шумо низ тайёр кунед ва то видеоҳои оянда дастгирӣ кунед канали моро, подписатсия кунед, лайк монед ва албатта ки боз видеоҳои нав ба нав дар пеш аст.